Мегӯянд, ки имрӯзҳо дар тамоми гӯшаву канори кишвар омӯзишгоҳу коллеҷҳои тиббӣ фаъолият мекунанд ва донишҷӯёни ҳамон минтақа метавонанд озодона рафта дар он ҷо таҳсил кунанд. Ҳамин гуна як коллеҷи тиббӣ дар шаҳри Ҳисор низ ҳаст ва, дӯстони азиз, омадем, ки дар барномаи имрӯза мегӯянд, ки аз фаъолияти ин коллеҷи тиббӣ ва ҷараёни таҳсили он воқиф шавем, барои шумо нишон диҳем. Дуруд, шумо хуб ҳастед? Коротон хуб? Чуноне ки гуфтем, дар тамоми гӯшаву канори кишвар ҳамин коллеҷҳои тиббӣ ҳастанд. Хуб, яке аз ҳамин гуна коллеҷҳои тиббӣ, ки зиёд маъруф аст, дар шаҳри Ҳисор аст. Метавонед як маълумоти муқаддимавӣ барои бинандаи мо диҳед, ки масалан фаъолияташ чӣ гуна равона карда шудааст? Бале, муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Ҳисор аз 16 июли соли 1986 ташкил ёфта, то ин ҷониб фаъолияти худро давом дода истодааст. Дар соли аввали ташкил шудани муассиса 350 нафар донишҷӯ аз ҷумҳурӣ, хусусан аз ноҳияи Ҳисор, таҳсил мекардааст аз рӯи таърихи муассиса. Ва имрӯз дар муассиса, аз рӯи муқоиса гирем агар, қариб ҳафт маротиба аз ин зиёдтар шуд. Имрӯз 2319 нафар донишҷӯёни ҷумҳуриямон аз 51 шаҳру ноҳияҳо, бале, таҳсил менамоянд. Дар муассиса чор факулта ва шаш кафедра фаъолият мекунад: кафедраи гуманитарӣ, кафедраи табиии риёзӣ, кафедраи клиникӣ, кафедраи момодоягӣ, кафедраи фармасевтӣ ва кафедраи забонҳо. Хуб, омӯзгорон чӣ гуна ҳастанд? Чӣ қадар омӯзгорони асосӣ дар ин ҷо таҳсил дарс медиҳанд? Шумораи умумии омӯзгорон 284 нафарро ташкил медиҳанд, ки аз он 148 нафарашонро омӯзгорони асосӣ ташкил медиҳанд. Хуб. Умуман, давраи таҷрибаомӯзии худи донишҷӯён чӣ гуна сипарӣ мешавад? Чун ин ҷо бештари вақт мебинем, ки дарсҳои назариявӣ мегузаранд ва то ҷое медонем, баъзе аз омӯзгорон ин ҷо дар ин баробар табиб низ ҳастанд ва дар худи маркази шаҳри Ҳисор чанд бемористон низ ҳаст, унҷо мефиристед? Бале, имрӯз аксарият дарсҳои назариявиро дар муассиса донишҷӯён аз худ мекунанд ва дарсҳои амалии дар пойгоҳҳои таълимӣ мегузарад. Ва пойгоҳҳои таълимии муассисаи мо ин ҳамон шартномаҳое, ки байни муассисаҳои тандурустӣ ва муассисаи таълимии мо баста мешаванд, ба монанди беморхонаи марказии шаҳри Ҳисор, поликлиникаи марказии шаҳри шаҳри Ҳисор ва инчунин марказҳои саломатие, ки дар гирди атрофи муассиса ҷойгир шудаанд. Дар он ҷо дарсҳои амалиявӣ низ мегузаранд, бале. Тарзи қабул чӣ гуна аст? Чун коллеҷ аст, баъд аз хатми мактаби миёна, синфи 9, 11 инҷо қабул мекунанд, чӣ гуна аст? Ҳамасола аз тариқи Маркази миллии тестӣ ба муассиса баъд аз хатми мактабҳои миёна, пас аз синфи 9 ва синфи 11, ба мо аз рӯи тақсимот аз Маркази миллии тестӣ, бале, донишҷӯён меоянд. Ва муддати таҳсил баъд аз хатми таҳсилоти умумии асосӣ 4 солро дар бар мегирад ва пас аз хатми таҳсилоти миёнаи умумӣ 3 солро, бале, аз рӯи ихтисос низ. Хуб, донишҷӯёне ки масалан инҷо 4 сол таҳсил мекунанд, боз имкон доранд, ки дар донишгоҳи тиббӣ низ ҳуҷҷат супоранд? Имкон доранд, ин гуна ҳастанд. Аз рӯи хоҳиш он донишҷӯёне, ки муваффақ, хуб, аъло хатм мекунанд, боз мехоҳанд, ки дар муассисаҳои олӣ аз рӯи ихтисоси интихобкарда давом диҳанд таҳсилро. Ва ҳамасола ҳастанд донишҷӯёне, ки аз рӯи оморӣ мо хабар дорем, пас аз хатми муассисаҳои миёнаи касбӣ интихоб мекунанд олиро пас аз хатми. Барои рушд ёфтани донишу ҷаҳонбиниву умуман тафаккурашон дар вобаста ба Имрӯз имкониятҳо ҳаст, шароитҳо ҳаст. Шароити муассиса сол ба сол хубтар шуда истодааст. Имрӯз дар муассиса толорҳои барҳаво, синфхонаҳои дастамалҳо, синфхонаҳое, ки бо таҷҳизоти замонавӣ муҷаҳҳаз карда шудааст, рӯз ба рӯз зиёд шуда истодааст. Ин низ бо анамон дастгирию бо ҳамон ташаббусҳои роҳбари давлат, Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шуда истодааст ва Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин мақомоти иҷроии ҳокимияти маҳалли шаҳри Ҳисор низ ҳама сола барои бале беҳтар намудани шароит, барои баланд бардоштани сатҳу сифати дониш ҳамкории мо зич кардем. Донишҷӯён дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ ширкат меварзанд? Ширкат меварзанд. Таи 3 соли охир дар муассиса, дар байни донишҷӯён, дар худи муассиса озмунҳои илм, фуруғи маърифат, Тоҷикистон ватани азизи ман, фуруғи донои китоб аст, гузаронида мешавад озмунҳо ва пас аз роҳ ёфтан ба даври шаҳрӣ, минтақавӣ, дар даври ҷумҳуриявӣ низ мо ҷой гирифтагӣ ҳастем ва дар ҳамон тахтае ки дастовардҳо нишон дода шудааст, худ метавонед шоҳид шавед. Марҳамат ба гӯшаи дастовардҳо ва ҳунарҳои мардумии муассиса. Имрӯз ифтихорнома ва диплому ҷомҳо аз донишҷӯён аст. Бале, ино ҳама дастовардҳои муассисаи мо, дастовардҳои донишҷӯён мебошад ва дастовардҳои варзишӣ ҳам дорем. Варзишӣ ҳам дорем. Имрӯз дар муассиса ҳамон клубҳо ҳастанд, командаҳое ҳастанд, ки худ донишҷӯ духтарон иштирок мекунанд ва як майдончаи варзишии зебо ҳам ҳаст. Зебо ҳам ҳаст. Бале. Хуб, ташаккур. Хуб, мо мехоҳем ки имрӯз як сайр кунем ба коллеҷ ва аз шароиту умуман муҳити ин ҷо воқиф шавем. Шуморо ҳамроҳӣ мекунанд муовини директор оид ба тарбия устод Сангинов Ҳусндин. Хуб бошад. Дуруд ба шумо. Хуб ҳастед. Хуб, ҳатман ки дар идома мо боз ҷойҳои беҳтар ва зебои коллеҷро хоҳем дид. Ташаккур. Саломат бошед. Хуш омадед. Сарогоз аз куҷо дидан мекунед? Сарогоз аз толори китобхонае ки муассиса вуҷуд дорад, аз ин ҷо дидан менамоем. Инҷо толори китобхона. Толори китобхона. Дар китобхонаи шумо аслан кадом намуди китобҳо гузошта мешаванд? Китобҳои бадеӣ аст? Асосан китобҳои тахассусӣ аст. Зиёда аз 10 000 китобҳои тахассусӣ ҳастанд. Мана боз биология, фармакогнозия, мана тахассусӣ ки ҳастанд дар ҳамин рядое ки мо мебинем. Ҳамчун вақте ки онҳо дарс мехонанд, барои аз ҳамин ҷо китобашон истифода мебаранд, аз фанҳои тахассусӣ? Бале, бале, аз ҳамин ҷо мегиранд. Боз дар рафти дарс метавонанд ки аз инҳо истифода баранд ва баъди дарс метавонанд омода дар ҳамин ҷо аз ҳамин китобҳо гирифта истифода кунанд, дарсҳои худро омода. Хуб, шумо ҳамчунин ин ҷо китобхонаи электронӣ низ доред? Китобхонаи электронӣ дорем, 15 та компютер бо 8500 китобҳои электронӣ дар ин ҷо ҳузур дорад. Айни ҳол фаъол ҳастанд, кор мекунанд ва донишҷӯён метавонанд бевосита аз ин истифода баранд. Ҳамчунин вақте ки барои онҳо даркор шуд, метавонанд барои онҳо ҳамин гуна бидиҳанд ки дар хона метавонанд тариқи ҳам флешкартаву дигар чизҳо метавонанд. Хуб, дар боло ба мо директор гуфтанд ки донишҷӯён дар озмунҳои ҷумҳуравӣ иштирок мекунанд, хусусан фуруғи субҳи донои китоб аст, илм, фуруғи маърифат ва китоби ҳамон озмунҳое ки имрӯз дар ҷумҳурӣ хеле маъруф аст. Бале, бале. Аз ин китобхона истифода мебаранд барои? Бале, ино бештар аз ин бештару бештар истифода мебаранд, чунки имрӯз мо дар сатҳи ҷумҳуриявӣ дар Тоҷикистон ватани азизи ман, илм, фуруғи маърифат, фуруғи субҳи донои китоб аст, ҳатто то даври ҷумҳуриявӣ донишҷӯмон рафтааст ва айни ҳол дар даври ҷумҳуриявӣ қарор доранд ва бевосита аз ин китобхонаи ҳам электронӣ, ҳам аз ин маводҳо, адабиётҳо бевосита истифода мебаранд. Аксари китобҳои шумо ихтисосӣ ҳастанд? Чун мебинам, масалан, ихтисосӣ ҳастанд. Чун ҳамаш ихтисосӣ аст. Шумо дар ин китобхона кор мекунед? Бале. Чӣ гуна аз китобҳоятон? Китобҳои бадеӣ 450 дона китобҳои бадеии русӣ дорем ва 1700 дона бошад китобҳои бадеии тоҷикӣ дар мо ҳаст, китобҳои сиёсӣ ҳаст, китобҳои сиёсии президентамон дар ин ҷо қарор доранд ва дар ин ҷо бештар кадом намуди китобҳоро аз шумо дархост? Тахассусӣ, бисёртар тахассусиро истифода мебаранд. Дар ин ҷо умуми таълимӣ, яъне китобҳои дарсии мактабӣ. Аз инҳо низ истифода мебаранд дар вақти дарсҳои худ. Хуб, инҷо чанд нафар? Ман 45 дона. 45 нафар. Хуб, баъд аз дарс пур аз донишҷӯ мешавад. Дар инҷо метавонад 15 нафар дигар аз электронии китобҳо истифода кунанд. Бо интернет низ пайваст. Бо интернет низ пайваст аст, ҳамаи таҷҳизотҳоро низ дору аст. Хуб, ташаккур ба шумо баро. Ҳасан бошед. Хуб, ба ғайр аз китобхона боз чӣ гуна шароит аст? Боз куҷоро барои мо нишон медиҳед? Дар инҷо толори лексионӣ, манипулятсионӣ аст, ки дар инҷо омӯзгорон айни ҳол дарс гузаштаанд. Ман метавонам ки онҳоро ба шумо ҳамчун нишон диҳам, ҳамчун аёниятҳои тиббӣ дар он ҷо вуҷуд дорад. Бале. Дарс мехонад? Бале. Марҳамат. Айни ҳол дарси амалӣ аст. Мана аёниятҳо. Айни ҳол дарси муаллима, дарси донишҷӯёни факултети момодоягии муассиса ҳастанд. Муаллима ба ин ҳол аз рӯи ҳамин таҷҳизотҳо дарс гуфта истоданд. Хоб, дар инҷа дигар факултетҳо ҳам, чунки инҷа аёниятҳо ҳамун соҳаи тиб ҳам аз як вай аст, аёниятҳое ки мисол дар инҷо ҳастанд, дигар метавонанд бештар дар инҷа факултети кори ҳамширагӣ бештар ба ин аёниятҳо, ба ин вай сарукор дорад. Асбобҳову аёниятҳое ки дар инҷо аст ошно шавам, шумо метавонед дорем муаррифӣ? Хуб, аз куҷо шурӯъ мекунем? Мана аз ин. Худ инҷо. Шумо айни ҳол инҷо дар бораи чӣ дарс дода истодаед? Ин айни ҳол устухони устунмуҳра мебошад, ин устухони кос мебошад. Мо дар бораи коси занона гап зада истодаем, ки аз чанд устухон иборат аст. Мисол, дар вақти таваллуд чӣ ролро бозӣ мекунад? Ин устухони кос мебошад. Ин дил мебошад, ки ин дар вақти ҳомиладорӣ, мисол, кадом вазифаҳое вақте ки занак ҳомиладор мешавад, 2 баробар зиёдтар организмаш кор мекунад, чӣ хел артерияву шараёнҳо кор мекунад. Мо дар бораи ҳаваи мулияшкати нишон достем, ки кадом артерия, кадом шараён мебурояд. Дарш мегӯям. Вай мағзи сар аст. Вақти ҳомиладорида, мисол, чӣ хел занак асабонӣ мешавад, функсияи мағзи сар, мисол, чанд қа кор мекунад, чӣ ҳиссиёта метиҳад ба занак, ки мисол вақти ҳомиладорӣ дигаргуниҳои организм дида мешавад. Курси чоруми факултети момоӣ. Аллакай дар бораи тифл меравад, мисол, тарзи гузаронидани эҳёгариҳо, тарзи мисол тифли расо, тарзи баромада аз даромадгоҳи кос вақти таваллуд карданда, мисол чӣ хел гузаришҳо, кадом гузаришҳо тифл мегузарад дар вақти таваллудат. Ана ин вай мо аллакай ин дар бораи вазни кӯдак мебошад, ки дар ин мо муайян мекунем, ки кӯдак чанд кило таваллуд шуд, меъёр аст ё ин ки не. Меъёр чанд аст? Меъёр уже 2,5 грамм зиёд бошад. 2,5 грамм зиёд, ин тифли расо ҳисоб мешавад уже. Ино ба кадом ихтисос дахл доранд? Ино анатомияда. Анатомия дахл доранд, ки мисол меваёи организм, органҳое ки бояд мо дар дохили инсон ҳастанд, мо бояд фаҳмонда диҳем шуна. Ино устухонҳои косахонаи сар, устухони рон, устухони қафаси сина, ино уже анатомияи вайда мегузаранд. Дарси имрӯзаи шумо дар бораи чӣ аст? Дарси имрӯзаи мо дар бораи валодат. Валодат, марҳилаҳои валодат, мисол, чанд марҳила дорад, валодат чист? Дар вақти таваллуд, мисол, модарро чӣ хел қабул кардан дар кор, чиё чен андозаҳои меъёрро дониста ва вақти таваллуда, мисол, таваллуди физиологӣ гузарондан дар кор. Хуб, дар ин баробар тарзи муносибат бо психология модар чӣ гуна рафтор карданро низ мефаҳмонем. Дарс гузар вақте ки зан, модар вақте ки ҳомиладор мешавад, ба мо муроҷиат мекунад, мо бояд ба он ҳамчун ҳам хеле фаҳмонем, ки вай бояд ҳиссиёт кунад, ки худ дар ҷои омӯхтаи худ ҳаст, ки вай ҳиссиёт кунад, ки ҳам одамои гирду атрофи шинос психологияи умумиша ором кардан дар кор, ки вақте таваллуд кунед ба кӯдак, ба модар хатар навоварад. Хаста набошед, ман ба донишҷӯён барор бихоҳам, зиёд халал намерасонем, мо аз бахшҳои дигар дидам хоҳем кард ва шумо барор. Раҳмати калом. Умуман ҷараёни дарс чӣ гуна аст? Дар як баст инҷо донишҷӯ таҳсил мекунад? Инҷа шабона дорем, рӯзона дорем. Шабонаҳо пас аз соати 2 оғоз мешавад. Боқимонда ҳама дар як баст фаро гирифта мешавад. То соати чанд ҷараён мекунад дарсҳо? Инҷа баъзаи синфи 9 ҳаст. Баъзаи синфи 9 то соати даҳ такам чора дарсшон идома мекунад. Баъзаи синфи 11 то соати 10:02 хел ду хел вай мешавад. Онҳое ки синфи 9-ро хатм мекунанд, аслан кадом дарсҳо бештар барои онҳо гузаронида мешавад? Хоб, аз синфи нӯҳ ки омаданд, давоми як сол, ки курси якуми онҳо ҳамон барномаи синфи 10-у 11-и мактаби миёна аслан мехонанд. Инҷа баъзе фанҳои тахассусӣ дар дуюм кам-кам ошно мешаванд бо фанҳои тахассусӣ. Кам-кам ошно мешаванд дар дуюм семестр, яъне ки дуюм даври вайшонда. Баъдан баъд онҳо оҳиста оҳиста ба ҳамаи барномаи тахассусӣ оҳиста оҳиста ворид мешаванд. Ворид мешаванд. Онҳое ки синфи 11-ро хатм мекунанд, бештар ба фанҳои тахассусӣ дода мешаванд? Албатта, бештар фанҳои 70% фанҳои тахассусӣ аст айни ҳол. Инҷо дарсҳои лексионӣ мешавад? Инҷо аксаран толори фарҳангӣ аст. Бевосита дар ҳамин соли охир ин толор бунёд ёфтааст. Хоб, дар вақтҳое ки масалан чорабиниҳои фарҳангию конференсияо ки набошад, баъзе гурӯҳҳои калонда толори лексион, ҳамчун толори лексионӣ низ истифода бурда мешавад. Проектор дорад, доскаи электронӣ дорад, метавонад ки аз ин бевосита истифода барад. Дарсҳои лексионӣ баъзе муаллимо метавонанд ки ба чанд ихтисос дар ҳамин ҷо дарс ба чанд ихтисосе ки бошад, бинобар сабабе ки мисол доскаи электронӣ дорад вай дорад, дигар ҳоҷат ба аудиторияи хурду вай нест. Масалан, метавонад инҷа айни ҳол дар ин ҷо 8 гурӯҳ ё 10 гурӯҳ нишастанд. Кадом ихтисосе ки набошад, ҳамон муаллими фанниам ки бошад, масалан, метавонад тариқи ҳамин электронӣ ва ё дарсашона гузаронад. Айни ҳол мебинем, донишҷӯён дарс гузаштааст. Қисмати дигарро мебинем. Марҳамат. Аслан бештар ба кадом ихтисосҳо таваҷҷӯҳ ҳаст? Донишҷӯён мехоҳанд ки дар кадом ихтисосҳо бештар таҳсил кунанд? Аслан дар ин ҷа аз рӯи 7 ихтисос мутахассис тайёр карда мешавад. Кори момодоягӣ, кори фармасевтӣ ин ихтисосҳое ҳастанд ки бештар донишҷӯён ба ӯ майлу рағбати зиёдтар доранд. Толори лексионӣ фанҳои корҳои ҳамширагӣ мебошад, умуман клиникӣ, кафедраи клиникӣ аст. Айни ҳол омӯзгор аз фанни анатомия ба фикрам дарс гуфта истодаанд. Инҷо хато накунам, аз чанд курсҳо ҳастанд? Не, инҷа танҳо курсҳои ду ҳастанд, курсҳои ду базаи синфи нӯҳ, бахши ду ҳастанд. Дарси анатомия. Баъзе курсҳои ду аллакай баъзе синфи 11-ро низ таҳсил мекунанд? Курси дуюми ман шуда, баъзе синфи 11 аллакай таҳсил мекунанд. Барномаи синфи 11. Дуруд ба шумо, хуб ҳастед? Дарси имрӯзаатон? Дарси анатомия, дарси имрӯзамон мушакҳо, биология, таълимот дар бораи мушакҳо. Аз ҳамон китоби биологияи синфи 11 дарс дода мешавад ё ин ки шумо фаротар аз ин чизҳо барои ино? Китобҳои махсус ҳаст, китобҳои анатомияи одам, аслан аз рӯи ҳамин китобҳо. Аз дигар адабиёт истифода мебаред? Аз адабиёт китоби анатомияи одам 7-8 намуд китобаш ҳаст. Калом ҳамана атлас ҳаст, дигар чизҳо ҳастанд. Аз ҳамино бо иловагиҳо адабиёти иловагӣ истифода мебарем. Адабиёти ҳамчунин аз интернет. Дар курси аввал чи оное ки синфи нӯҳро хатм мекунанд, курси аввал дохил мешаванд? Инҷо аслан дар бораи анатомия муқаддима мегузарем, баъд система сар мешавад, системаи устухонҳо, баъд системаи буғумҳо, мушакҳо. Ҳамин курсҳои дуюм ино гурӯҳҳои 20 аз гул анатомия нав сар мекунанд. Ҳамин аз дуюм курсӣ. Адабиётшон аллакай тамоман фарқ мекунад аз адабиёти синфи 10-у 11? Не, адабиёт анатомия ҳамаш як хел аст. Синфи 11 дар курси якум мегузаранд ин дарса, аз нӯҳ будагиҳо дар курси дуюм. Аллакай омӯзишашон, фаҳмишашон фарохтар мешавад дар бораи ихтисоси ки доранд. Фанни ҳамин анатомия чӣ хеле ки мегӯянд таркурсии илми тиб ба ҳисоб меравад. Аввал ҳамина мегузаранд, баъд бояд ки хеле хуб ҳамин фанро аз худ намоянд. Албатта, агар анатомия аз худ накунанд, масалан илмҳои тиббиро аз худ кардан наметавонанд. Хуб, анатомия аллакай дар бораи тамоми қисмҳои бадани инсон ҳамаи маълумоти дар бораи инсон. Ташаккур ба шумо, барор. Дигар халал намерасонам, хаста набошед. Мегузарем дигар. Шумо гуфтед ки ихтисоси фарматсевтӣ низ ихтисоси бисёр серталаб аст. Серталаб аст, бале, бале. Донишҷӯён мехоҳанд ки дар ҳамин бахш таҳсил. Далелаш дар чи аст ба фикри шумо? Хоб, ака, далеле ки имрӯз донишҷӯён бештар ба ин майл ҳавас доранд. Аслан мо донишҷӯён омода мешавем, ки донишҷӯи миёнаи касбӣ ҳастанд, ино бештар ба ҳамо майлу рағбатшон ба дорухонаҳо, ба дорухӯрӯшӣ, ба ҳамин, ба тиҷорати, ба ҳамин чиз машғул ҳастанд. Бале, дар баробари ин мутахассисони хубе дорем дар соҳаи фармасевт, ки метавонанд, ки донишҷӯян бар як самти хуб тайёр кунанд. Дар ин ҷо бо шӯъбаҳо ҳастанд, толорҳо ҳастанд, ки махсус бо ҳамон гиёҳҳову бо дорусозӣ равона шудааст. Мо метавонем, ки аз онҳо дидан кунем ва онҳоро бароварем. Инҷо синфхонаи дорусозӣ аст. Бале, толори фармасевтӣ ҳастанд. Дар ин ҷо омӯзгор Сино дарс мешавад. Дуруд ба шумо. Хуб ҳастед? Хуш омадед. Табиати Тоҷикистон пур аз растаниҳои хеле бою ғанӣ аст. Бале. Ва фикр мекунам, ки яке аз бахшҳои хеле муҳим ҳамин бахши дорусозӣ аст, фармасевтӣ аст. Хуб, омӯзиши фарохро талаб мекунад. Шумо дар баробари оне ки доруҳои зиёд аз хориҷа меояд, хуб, дар бораи ҳамин растаниҳои Тоҷикистон, дар бораи шобахши онҳо барои донишҷӯён маълумот медиҳед? Онҳо оё дар бораи инҳо омӯзиш мегузаранд? Таҷрибаҳои сафарбар ба таҷрибаомӯзӣ мешавад. Масалан, ноҳияи Варзоб, масалан Ромид, дар он ҷо 3-4 шабонарӯз гиёҳҳоро ҳама донишҷӯён ҷамъ карданд. Чӣ тавр тарзи чиндани растанӣ, дар кадом боду ҳаво чиндан, дар кадом вақт. Мо медонем, ки ҳар як растании мо, масалан, мо ҳамин хел рафтем, ҳамон растания чинда наметавонем. Ҳар якташ регламент омодагист, ки регламенте, ки масалан ҳамин вақти чиндан. Яке растанӣ ҳастанд, ки баъд аз бомдод, растанӣ ҳастанд, ки абедӣ, растанӣ ҳастанд, ки бегонӣ. Қоидаҳои чиндан, бале. Ҳар як растании мо моддаҳои фаъоли биологӣ доранд. Онҳо масалан растанӣ ҳастанд, ки дар офтоб агар мо ҷамъоварӣ кунем, моддаҳои фаъоли биологӣ бухоршаванда дошта бошанд, онҳо ҳамашон бухор мешаванд. Масалан, растаниҳое ҳастанд, ки рамашка, равғанҳои эфирӣ доранд. Мо медонем, ки равғанҳои эфирӣ ба пуррагӣ дар офтоб бухор мешаванд. Онҳоро мо мегирем дар ҷойҳои торик, офтобнороз, дар ҷойи сарқин, дар варақҳои махсусе, ки ҳамун растанӣ талаб мекунад, дар ҳамон ҷо мехушконем. Масалан, растаниҳо ҳастанд, ки дар офтоб ҷамъ овард, масалан решаҳо ва ё масалан моддаи бухоршаванда надоранд, онҳоро мо метавонем дар офтоб хушк кунем. Дар Ҷумҳурии Тоҷикистони офтобрубаи мо масалан растаниҳое мерӯяд, ки дар хориҷа он растаниҳо нестанд. Мо фармасевтон соҳаи ихтисоси дорусозиро зарур мебиёяд, ки аз ҳамин растаниҳо истифода барем. Масалан, дар қишлоқҷойҳои мо, дар ҳавлии мо растании шифобахш ҳастанд. Мо маводҳои дорувории химикатро кам истифода барем. Масалан, маводҳои доруворӣ аз растанӣ, яъне фитодоруҳо мегӯянд, маводҳои доруворӣ аз онҳо маводҳои дорувории ҷолинусӣ тайёр карда мешаванд. Маводҳои дорувории ҷолинусӣ кадомҳоянд? Дамоба, ҷӯшоба, настойка. Инҳоро мо метавонем дар шароити хона бема ягон мамоният тайёр кунем. Масалан, мо хушбахтона дар ҳамин кафедра, шумо технология гап задед, маводи доруворӣ тайёр кардем ба пуррагӣ аз растанӣ. Инҳоро ба пуррагӣ аз сифр. Бале, мо ҷада бо мо аксо протокол карда мондагем. Агар хоҳед, мо нишон медиҳем шумо ба. Масалан, маводи доруворӣ микстура Павлова аз растании сунбула, валериана, яъне тайёр карда шудааст. Масалан, маводҳои доруворӣ, ки ино оромкунандаи асаби кӯдакона, дар кадом синну соле бошад, тавсия додан мумкин аст. Хеле ҷолиб буд суҳбат бо шумо. Ташаккур. Ташаккур. Мо аз фанҳои ихтисосӣ, умуман аз ҷараёни дарс огаҳӣ пайдо кардем, вале фанҳои ғайриихтисосӣ дар ин ҷо чӣ гуна аст? Хоб, дар баробари фанҳои гуманитарӣ, фанҳои дақиқ, фанҳои гӯем ки ихтисосӣ, тахассусӣ, дар ин ҷо фанҳои гӯем ки тарбияи ҷисмонӣ низ ба донишҷӯён таълим дода мешавад. Аз ҷумла дар муассиса майдончаи варзишӣ барои донишҷӯён дар сатҳи олӣ омода карда шудааст. Хоб, майдончаи волейбол, майдончаҳои омодагии дифои ҳарбӣ, дигар майдончаҳо барои донишҷӯён омода карда метавонанд, ки дар дарсҳои варзиш. Мо онҷо дар оғози баромад дидем, ки баъзе ҷомҳо ҳаст. Онҳо аз кадом намуди варзишҳо ба даст оварданд? Воқеан ҳам донишҷӯёни мо дар спартакиадаҳои байни муассисаҳои таълимӣ миёнаи касбӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки зиёда аз 36 та муассисаҳои миёнаи таълимӣ аст, ғайри миёнаи таълими тахассусии соҳаи тиб аст, дар байни онҳо иштирок мекунанд. Хоб, дар шаҳри Ҳисор низ бевосита дар озмунҳои шаҳрӣ иштирок мекунанд ва он ҷомҳое ки мо болотар дидем, онҳо аз ҳамин муваффақият ва дастовардҳои ҳамин донишҷӯёну омӯзгорони соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ҳастанд. Бале, ташаккур, хаста набошед. Ва мо як сайри кӯтоҳ доштем аз фаъолият, саломат бошед, ҷараёни дарс ва умуман дастовардҳои коллеҷи тиббӣ воқиф гаштем. Умедворам, ки барнома низ барои бинанда писанд меояд. Саломат бошед, аз шумо мо ҳам миннатдорем. Мегӯянд, ки саломатии миллат дар дасти табибон аст. Аз ҳамин лиҳоз ба ин самт дар Ҷумҳурии Тоҷикистон таваҷҷӯҳи зиёд дода мешавад. Ҳамасола мутахассисони зиёде рӯи кор меоянд ва баҳри солимии миллат талош мекунанд. Барномаи «Мегӯянд, ки» буд. То дидори дигар, хайр.